ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, дар навори имрӯза, яъне ки ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Мулоён гуфтагиай. масоҳати заминаш бародаро 8 сотиқ заминай ва гуфтагиае ки 4 хонара, фундаментиш рехтагиай. нархи хонара 80,000 сомонӣ мега. боз муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. ба курси рубл қади 743,000 рубли русӣ мешавад. марҳамат, касоне ки дар ноҳияи яъне ки Файзобод заминхар бошед дӯстон, бо нархи 80,000 сомонӣ аз номи сомонаи мо гап занед, арзон мекунад. рақамҳо барои тамос +7 991 613 78 53 дӯстон ватсап дорад. тариқи номерҳои ватсапшон дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастае. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, яъне ки тарафҳои гормонзавод гуфтагиай. 4 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. гирду атрофи хона маҳкам кардагиай дӯстон, яъне ки забор ҳастай. дарвозаи нав часпондагӣ. нархи хонара 295,000 сомонӣ мега. савдо мешавад. дӯстони азиз, яъне ки хона бо синеблок мебошад. касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошад, марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастае. қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, яъне ки хона коробка мебошад. 4 дар хона. масоҳати заминаш 9 сотиқ заминай. нархи хонара срочно 150,000 сомон мега. дӯстони азиз, ноҳияи Хӯросон гуфтагиай ва деҳаша гуфтагӣ нестай. касоне ки нархи навош маъқул дошта бошад, марҳамат, рафта хатрӣ кунед. рақамҳо барои тамос 071 99 68 68. марҳамат, муроҷиат кунед. хоб, дӯстони азиз, боз як тодира ҳастай дар ноҳияи Файзобод, хонаи фурӯшӣ, деҳаи Кабкрез гуфтагӣ бародаро. 3 дар хона. хонаи барак мебошад. 6 сотиқ заминай. нархи хонара 210,000 сомонӣ мега. гирду атрофи хона дӯстон маҳкам кардагиай. нархи 210,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 930 07 84 81. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Файзобод, яъне ки хонаи тайёр гуфтагӣ буд, ноҳияи Файзобод, деҳаи Кабкрез, марҳамат, занг бизанед.
дӯстони азиз, як то эълон ҳастаи дар ноҳияи Фархор. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон дар ноҳияи Фархор қарор дорад. 3 дархона мебошад ва масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. хона гуфтагиҳои дӯстони азиз коробка мебошад, бо симлок ҳастай. гирди атрофи хона маҳкам кардагиҳои нархи хонара 230,000 сомон мегӯяд. нашоди обу светиш ҳечи гуфтагӣ нестай. документҳои хона 100%. марҳамат 230,000 сомонӣ муомила дорад камтарак. рақамҳо барои тамос 904 48 60 08 қади дӯстон. марҳамат муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Сарбанда қарор дорад. 3 дархона мебошад, масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. гирду атрофи хона маҳкам дӯстон, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона дорад. нарша 280,000 сомонӣ мега. боз гуфтаги муомила дорад. ина марҳамат даруни хона тамошо кунед. маъқултон шида бошад нарх навош, рафта метавонед харидориш кунед. рақамҳо барои тамос 911 25 26 60 қади занг бизанед. дӯстони азиз, ин охирин хонаи фурӯшӣ ҳастад дар навори имрӯза қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хона дар роҳи Душанбе ва Ваҳдат мебошад. гуфтагиҳай деҳаи тезгари боло қарор дорад. 5 дархона, 2 то ҳаммом, ремонти замонавӣ насб кардагиҳай. гуфтагиҳай дӯстон, хонаҳо ҳамаш пол дорад. гуфтагиҳай нарша 530,000 сомон мега. монтажи свет ҳамаш евро монтаж кардагиҳай. гуфтагиҳай дӯстон, нархаш 530,000 сомонӣ, 5 дархона ва 5 сотиқ замин. рақамҳо барои тамос дар номерҳои 4 қади. марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаби мо рой кунед. иншоалло реклама карда хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. хоб дӯстон, дар паноҳи худо бошед. раҳмати калом бори дастгирдон. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад. хайр то видеои оянда.